ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 16 декабри соли 2021 1000 рубл 153 сомониву 50 дирам, $100 1129 сомониву 46 дирам. дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 62 000 сомонӣ сар мешаванд. дӯстони азиз, ду хонага бо нархи 180 000 сомонӣ ремонтош қати аз шаҳри Душанбе ҳастак. боз дигар вариантҳои беҳтарин ҳаст. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. тамошобинони гиромӣ, агар шумагон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роӣ кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуна дар курай. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 этажа ҳавлӣ, 3 дархона ва 1.8 сотиқ замин. хонаҳо чӣ хеле ки мебинед ремонти хуб доранд, документош 100%. хона дар назди махозаи дастрас, то даруни хонара асфальт мебошад, мегӯяд соҳибаш. садиқ мактаб дар назди хона, 3 хона дорад, як коридори калон, кухни, ҳамом дар якум ошона, ҳоҷатхона дар берун. чӣ хеле ки гуфтем 1.8 сотиқ замин мебошад. камтарак арзон мешавад, фақат харидор занг занад. Viber, имо, WhatsApp ҳамин номерода ҳаст. нархи хона 398 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. метавонем баъзур вариантотона пешниҳод кунед. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муъминобод, ҷамоати Кулчашма, наздикии Говбозор, 6 сотиқ замин. коробка 4 дархонаи баня, кухниш, дарунушда ҳаст. ҳуҷҷатош 100%, об свет 24 соата. мардум дар наздикиш зиндагӣ мекунанд. нархаш 62 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран имо доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, Очоварда, 6 сотиқ замин, 4 дархона, фундаменташ рехтагӣ ба подвал, пиркадагӣ. сев ремонтга кадагиай дар ноҳияи Данғара, чӣ хеле ки гуфтем, нархаш 100 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати Чимтепа, маҳаллаи Дарёбод. хонаи 451, 6 сотиқ замин, 6 дархона, подвал, об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст. нархаш 370 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд, боз савдаам мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун, 5 дархона, траншеяи 4 қатора кадагиай, ремонт дорад, ҳавзи 5 тоннага дорад, аловхона, 2 гаражи мошин, боз 2 баня дорад, тобистона ва зимистона. хона дар 9 посёлкаи ноҳияи Ҷайҳун, қарибии мактаб, масҷид, больница, дар маркази маҳалла ҷойгир аст. нархаш бо маслиҳат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Тоҷикистонда занг зада мешавад, дар номерои Россия бошад, WhatsApp, имо ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлиш бениҳоят калонаи 27 сотиқ замин мебошад. боз фундаменти хонаи 11/3 дорад, гирд ба гирди хона маҳкам. марҳамат дӯстони азиз, фикр мекунам варианти бениҳоят хуб. маркази савдои фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳда, тамошобинони гиромӣ, дар ин бинои 4 ошонага, столовый, автосервис, мойка, магазин ва гостиница мебошад. дар сеюм ва чорум ошонаш дар сеюм ошонаш 8 дархона ҳаст, ремонт доранд. дар чорум ошонаш бошад 8 дархона, ремонт надоранд. дӯстони азиз, 7 сотиқ замин мебошад. пеши плашадкаш стоянкаи қариб ки 10 камаза дӯстони азиз ва нархаш бошад бо маслиҳат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед дар шаҳри Баъдад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар молодёжный театр ду хонага мебошад переделка кардагӣ ба се хонага дар 12 этажгаҳои советӣ дар сеюм мошинаш ҷойгир аст. Ремонташ баъд нест дӯстони азиз бо масоҳати 64 метри квадратӣ ва дуто балкон дорад. Якташ 9 метра, дигариш 2 метра. Нархаш $47,000 боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. Марҳамат дӯстони азиз, 72 квартал будай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вусе, ҷамоати Абдиавазов. 8 сутиқ замин, фундаментҳои гирди участка рехтагӣ аст, оби хӯрданӣ ҳаст, оби агарод ҳаст, светшам ҳаст. 3 дар хона, 1 подвал, коридор, баня дар дарунаш. Нархи хона 160,000 сомонӣ бо савдаам мешавад. ҳуҷҷат дорад. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. Хона ремонт дорад ва нархаш бошад 182,000 сомонӣ. Арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. Ҷойгир аст дар поёни корвон рехтараш, территорияи графзавод, маҳаллаи Гулбута. Марҳамат дӯстони азиз, маълумоти бештар бо занги телефонӣ. Рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Туз, ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар наздикии вокзал Орентил, прокати калон. Дуюм этаж, ду хонага. Марҳамат дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад ва савдоам дорад. нархаш 95,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. ҷойгир аст дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд, доми 16 доми нав мебошад. дар шашум этаж мансардай. Мутаассифонам, хона дар мансард ҷойгир аст. капитални ремонт шудагиай полни совсеми вишам, яъне бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. нархи хона 250,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага, духонага переделка кардагиам дӯстони азиз. масоҳати хона 57 метри квадратӣ мебошад. дар 14 ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст, назди бозори Меҳргон. нархи хона $33,000. арзон ҳам мешавад, бе чизу чораш фурӯхта мешавад. ва дӯстони азиз, балкон ҳам дорад. балконаш 10 метра мебошад. ина марҳамат дар рӯи экран сураташ буромад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. рақамҳои 6464 WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Курғондепа, ду хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва қарор аст дар кӯчаи Дӯстии халқҳо, яъне Дружба Народов. доми панелӣ мебошад. соҳибаш мегӯяд ки ҷош хубай, ҳама чӣ дар наздикиш, садик, мактаб ва ғайра. нархи хона 210,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 6 дар хона, 4 сутиқ замин. хонаҳо ремонт доранд. харидоро занг занен, савдо мешавад. хона ҳама условиёш ҳаст. нархаш 240,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хона ҷойгир аст дар Будиён, шаҳри Бохтар.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ шуморида метавонем ба ҳазур ба 2 хонага табдил тиҳен дар 15-ум ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар Мардон. худи хона ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, дар территорияи Мардон. нархаш 213 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 дар хона ва 6 сотиқ замин. дӯстони гиромӣ, ин хона аз 2 хонаи истихоматӣ иборат аст. хонаи кӯҳнааш аз 2 ҳуҷра иборат буда, хонаи нав бошад калидор ва 3 ҳуҷра иборат аст. хона бо сифати баланд сохта шуда, тамоми шароитҳояш ҳаст. лаби канали об, ҳоҷатхона ва ҳаммом дорад. дар деҳаи Имом Машраб ҷойгир буда, наздикии худи дарвозаи деҳаи мазкур ҷойгир аст. ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳаст, техпаспорт, сертификат ҳамаш ҳамин сол кардам, мегӯяд соҳибаш. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона боз муомилаам дорад. саволҳо бошад, дар WhatsApp нависед, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 250 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ, ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳботон боша.